салом дӯстон, айни замон дар 46-ум микрорайон қарор дорем. аз ин тараф чораҳаи 46, аз ин тараф бошад моси 46-ум микрорайон ва дар инҷо тарабхонаи Сафо. Хонаи фурӯшии имрӯз замон дар ман ҳамин бинои 14 ошонаga ҷойгир аст, дар 12 ошонаш. Бисёри бад гап мезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. Ду хонага мебошад бо масоҳати 72 метри квадратӣ дар 12 ошонаи бинои новостройка. Худи бино аз 14 ошона иборат аст. хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. таъмираш нав аст дӯстони азиз. баъд аз таъмир ҳоло ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест. хона хонаи нав аст ва тирезаҳояш раи калонро нигоҳ мекунад тарафи тарабхонаи Сафо. нархаш бошад $85,000, боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ зан зада пурсуд шаванд. марҳамат, навормона шурӯъ мекунем. дар инҷо ҳоҷатхона, ҳаммом, якум ҳуҷраи истихоматӣ, дуюм ҳуҷра меҳмонхона, дар инҷо бошад ошхона дӯстони азиз. ин даромадгоҳ ва прихожая роҳлаб. аз ошхона шурӯъ мекунем. ҳамаи мебелу техникаи хона нав аст дӯстони азиз. чӣ хеле ки гуфтем, ягон кас зиндагӣ кардагӣ нест. якум одаме ки дар ин хона зиндагӣ мекунад, ин харидор мешавад. меҳмонхона, чӣ хеле ки гуфтем, тирезаҳои хона тарафи роҳро нигоҳ мекунад. тарабхонаи Сафо. хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст. ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла якчандта мактаб, чандта боғчаи кӯлакона, бозорча, масҷид ва дигар чизҳои даркорӣ ҳамашон дар наздикии хона қарор доранд. минтақаи беҳтарин аст. ва дар инҷо теғзона, яъне ҷои кондитсионер. дар бино отопление ҳаст, отопление часпондагӣ. ва ин телевизори 50 дюймаам аз ҳамин хона ҳаст. баробари харидани хона ҳамин телевизор ба шумо туҳфа карда мешавад. ин бошад дуюм ҳуҷраи истихоматӣ, ҳуҷраи хоб аст. чӣ хеле ки мебинед, спальни гарнитур, кондитсионер ҳамаш ҳаст ва дар ин ҳуҷраам теғзона ҳаст дӯстони азиз. ин ҳамон мебошад. ва ин ҳоҷатхона. термоси 8 литра ҳаст ва ҷо барои системаи вентилятсия ҳам ҳаст. чӣ хеле гуфтем, нав баъд аз таъмир мебошад. нархи хонаро боз такрор мекунем. $85,000, боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.